Салому алайкум мухлисони канали Маъмур Азия. Имрӯз якшанбе 4 июл дар ин видео съёмка кардем буқҳои калону майда, средний барои бастан, барои тиҷоратӣ, говҳои ширдор, ғуноҷин, гӯсола, ҳамаи намуди мол ҳаст. Марамат видеора то охирша тамошо кунед. Касоне ки дар канали мо меҳмон аст, ба канал обуна шавед ва дуюм канали марам дастгирӣ кунед. Номи канал Маъмур Азия Лайф, ссылкаш дар описание мешавад. Рафтем. Мана сар кардем говҳои гӯсаладор. Сеюм ё чорум гӯсалаш буқача будааст. Саҳар бега 7 литр шир як рӯзда. Нарх чанд ира? 10 000 бу савдо мешавад. Бозор ягон чӣ кард? Чанд? 9000. 9000 бозор нарх карда. 9000 да надодааст. Мана гови буғыз. 3 моҳ пеш буқа рафтагӣ будааст. 3 моҳ буғыз. Ала. Нархаш 8000 боз савдо мешавад. Бозор то 7000 нарх кардааст. Uchinchi сеюм гӯсалашта буғыз. Мана гови навбатӣ ман ишам гови буғыз будааст. Бозор 6000 кардааст, 6000 да надодааст. 3 моҳ буғыз, сеюм гӯсалашта. Марҳамат. Мана. Мана буқачо. Солаш расидага? Не? Як сола ва 2 моҳ будааст. Дута буқача 5000 бо савдо мешавад. Бозор доли конкретный нарх накардааст. На буқаи навбатимон, буқаи средний барои тиҷоратӣ, миёнаш дароз 68 гуфтеста, бозор то 6000 нарх кардааст. 6000 оли надодааст. Сета ғуноҷин. Мумкин ягонта зоидагӣ ҳам боша. Мана якумаш 7000. Қанча қилди бозор? 6,5 бозор нарх карда. Ҳозир дуюмишда мегузарем. Мана 6000. Буни қанча қилди? 6,5 гуфтеста, ира 6200 нарх кардааст. Мана ишам 6,5 гуфтеста, боз савдо мешавад. Ишам 58 59 нарх карда. Қисирай буғызай намедонем, гумон. Буни қанча qilyapti? Иша ҳамун нарх, короче. Мана буқачо 5,5 гуфтеста, боз савдо мешавад. На буқа. Бозор оли конкретный чи накард. И чанда? Иш 5000. Чанд кард бозор? 4300 бозор нарх кардааст иша. Манаи бародар видеои пештар видео монда будем. Ҳами бародар падарша кофтеста, падараш дар Россия, дар шаҳри куҷо буд? Истра, посёлкаи Велямин. Бедарак шидагиай. Ссылкаи видеоро дар описание мемонам, тамошо кунед. Касоне ки ёрдам дода метавонанд барои ёфтан, ёрдам кунед. Ягон мумкин шинос доред, ягон чӣ доред. Мукофот пули 100 000 рубли Русия. Ho'kiz a? Ha, ho'kiz. 7,5 pul 67, 68 ikkovi juda qilyapti. Дута буқа. Шикамашон калон, фарбе фарбе. 7,5 гуфтеста, боз савдо мешавад. Бозорда як ҷоя ҳар душа, як ҷоя пурсидеста 66, 67 пурсидеста, оли надодааст. Necha yashar bular? Har buzoq. Buzoq. Yoshiga yetgan a? Ha, 2 yashar bo'lganda. Har 2 yashar. Sola барои кунҷоратӣ, барои бастан mana. Bu qancha qizil? 6000 a? Bozor qancha qildi? 48 qildi. Bunday surx 6000 будааст, bozor 48 narx карда. Bular-chi? 6,5 Bunday дута 6,5 боз савдо мешавад. Бозорда o'zi мепурсем. Bozor qancha qildi bularni? То 6000 бозор нарх кардаги айнора. Мана 4та буқа 4800 бо муомила доштааст. Як сола гузаштагия бисёр боша. На иш калонтар будааст. Bozor qanchadan qilyapti? 44 bozor narxida esta буда, оли надодааст. Мана буқаи навбати мо буқаи сиёҳ средний. 58 гуфтеста бо муомила дора бозорда 52 нарх када надодааст 52 да. И чанд пул ака? 4 4000. Бозор чанд кард? Ягон чи накард. Бозор ягон чи накардааст. Солиш расидагай? Номаълум. Як сола шидагай, нашидагай намедонем. Мана буқаи навбати мо буқаи средний миёндароз 5000 чанд? 5700 бо савдо мешавад. Чанд кард бозор? 51 бозор нарх кардааст, надодааст. Қафош камтар пасттар буд. Чанд шид? Чанд? 6000 мана савдо мешавад бо буқачаи Карпат. Бозор чанд кард ака? 52 бозор нарх кардааст. Мана дутта буқа, якта сафеду, якта зард. Калониша и буқаи ғуноҷин будааст. Калони мана буқара 6000 кардааста, 6000 гуфтааста, 48 45 5000 бозор нарх кардааста. Буни qancha deyapsiz, qancha qilyapti? Buni 31 qilyapti, 31. Ша ғуноҷина иш 31 бозор нарх кардааста, надодааст соли 31 да. Мана буқачаи навбатӣ, буқачаи сафед 4500 боз савдо мешавад. Чанд кард бозор? Бозор чанд кард? 4 када, на? 4000 кадааст, надодааст. И чанда оҷи? 4000. Бозор чанд кард? Бозор хеле чизе. Съёмкаш накун. Накунам. Shunday dedi. Мана буқачаи ёш. И 45, 45 ё гуфтеста, ё харидага. И гуфтеста ба фикрам барои ки 45 да хариданда қимата. И 45 гуфтеста, соҳибаш набудааст. Просто одамо гуфт нархша. 45 бо муомила дора, короче, буқачаи Аллаҳ. Ғуноҷина чанд моҳаин? Як сола шидагия? Накунам. Майли. Мана гусало ҳар душам буқача будааст. Мана иш 26, а? 26 бо савдо мешавад. Чанд кат бозор? Ира 23 кадай надодааст. Иша чӣ? Иш 33. 33 бо муомила дора. Чанд кат бозор? Бозор 27 кадай надодааст. 27 калониша бозор нарх кадай надодааст. На чорта буқача, буқачаҳои ёш ёш. 5500 гуфтеста муомила дора. Ози нишон битен. Яла манаи дуюмаш, наи дутаи дигаш. 5,5 муомила дора. Бозор 4,5, 4,600, 4,4 кадеста надодааст вале. Мана дута буқаи дига, буқаи средний барои кунҷоратӣ, барои бастан. 7000 дединgiz, а? 7000. Qancha qildi bozor? Bozor 6,5. 6,5 и сафедча кадага. Bunisi-chi? Bunisini qancha qildi? 5,8 qildi. 5800 ира бозор нархидага. Ишам хеле калона барои бастан мешавад. На дута буқаи дига, буқаи средний иша 5000 кадагай, на иша 5200, иша пародаш состара барои ҳамқа ира қиматтар кадагия. 5200 када иша ва иша 5000. Мана буқачаи дига. Оценить кунем мола 5000 гуфтаста муомила дора бозор. Наз. Бозорда 4041 бо нарх кадагай надодааст оли. На буқаи навбатӣ мон буқаи Аллаҳ. 5000 гуфтаста муомила дора. Бозорда 4000 кадай надодааст 4000 да. На дута буқача, буқачаҳои фасон фасон пародаш созай. Соҳибаш ҷои пулгириша ҳар душа як ҷоя 9500 гуфтаста. Бозор 9000 кадаста. Буқаҳои созанда. Мана буқаи навбати мо буқаи калон барои бастан. 77 манаи бародар пурсидеста, 77 надодааст. Чанд? 77 не? Ма 77 шунавидам, 71 кадеста будам. Манаи акара касе мешиноса лайк. Барои акам лайк. На буқаи навбатимо буқаи средний 6,5 ҳазор гуфтеста муомила дора. Бозор нечи қилди бозор? 56 бозор нарх кардам. То 56 кардагиам. Буқаи навбатимон буқаи фасон. Буқаи фасон 2 сола будааст. 73 кадеста. Буқои Эшбек, Эшбек Сатторов мана.